Салом алейкум, брато. Ама созе хубен. Хати ака Ёқуб Штагем дар бораи конкурс чақчақ доштем. Ҳазор раҳмат барои дастгирӣ. Конкурс рафте сай шигри Аллоҳ савдои билето ҷонай. Уже хелае билетора фурӯхтем. Хай бо ака Ёқуб сухан мекунад, ягон гуфтанӣ дорӣ мухлисодака? ма чӣ гуфтанем? Гуфтанем ки зинда бошанд, ки ҷойда бошанд, раҳмат дастгирӣ кардестиям, бо хай состар дастгирӣ кунанд. Мо ҳамиҷа даем бозӣ бародароя, бозӣ худ монай, бозӣ да ҳастем, бародаро дастгирӣ кунен. Мо иншоаллоҳ чизе шумоё мехоҳем, ӯ кора мекунем. Иншоаллоҳ бо хай дарши гапа бега эфирда чақчақ мекунем. Касе видеора мебина будра бега эфир чӣ гапе мехоҳад буфама, ҳамҷае мо буфама. Бега братано, соатҳои 11 Тоҷикистон наи Москва мешавад. Ҳамун вақт дар эфир сар метем, қати ака Ёқубем мешинем, чақчақ мекунем. Чӣ саволе ҳастай, оиди рей боша, оиди конкурс боша, бидроин ҳамунҷа чақчақҳоро мекунем. ҳамаша картаи Сбербанка, қати номерои WhatsApp як бори дига дар таи видео мемонам. Корти миллирам барое ки бисёри бародаро пурсидестанд. Бидроен оиди конкурс ҳамаи маълумота дар ҳамун номеро WhatsApp да бинависен, ҳамаша меган, ягон нофаҳмоӣ боша ҳамаша туғрӣ мекунем. ҳама дар барори кор братано, дар паноҳи Аллоҳ.